салом бинандагони азиз ва хуш омадед ба нашри нави сархати рӯйдодҳо. имрӯз 20 май аст. дар барнома оиди ташвиши созмони милал аз хушунат ва талафоти ҷонӣ дар Бадахшон ва гирдиамоиҳои осоишта дар Амрико ва Олмон мегӯем. Сенати Конгресси Иёлоти Муттаҳида $40 миллиард кӯмаки низомӣ ва иқтисодӣ ба Украинаро тасвиб кард. Нархи ор дар бозорҳои Тоҷикистон боз баланд рафтааст. Бонки ҷаҳонӣ пешбинӣ намуд, ки интиқоли пули муҳоҷирон имсол ба ватан кам мешавад. дар ҳоле ки сокинони ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мегӯянд рӯзи 19 май ҷасади 21 кушташударо ба наздиконашон доданд. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид аз гузоришҳо дар бораи афзоиши ташаннуҷ ва хушунат аз ҷумла талафоти ҷонӣ дар ин вилоят изҳори ташвиш кардааст. дар ин бора Стефан Дюҷарич, сухангӯи Созмони Милал, рӯзи 19 май дар нишасти матбуотӣ хабар дод. Вай гуфт, дабири кул тарафҳоро ба хештандорӣ даъват кард. дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид аз гузоришҳо дар бораи афзоиши ташаннуҷ аз ҷумла талафоти ҷонӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нигарон аст. Вай ба хештандорӣ хонда даъват кард, ки тамоми кӯшишро барои бо роҳи осоишта ҳал кардани вазъияти ҳозира ба кор баранд. Созмони Милали Муттаҳид вазъро бо диққат пайгирӣ хоҳад кард. аз ин пештар кишварҳои ғарбӣ низ баъд аз норомиҳои чандрӯзи ахир дар Бадахшон аз мақомоту мардуми норозӣ хостанд барои поин овардани шиддати вазъ нерӯву ғайрати худро дариғ надоранд ва таҳаммул пеша кунанд. рӯзи гузашта ҳудуди 50 нафар аз зодагони Тоҷикистон, ки мегӯянд аз сарнавишти пайвандонашон дар шаҳри Хорух ва ноҳияи Рӯшон дар ташвишанд, дар назди сафорати Тоҷикистон дар Вашингтон гирдиҳамоии осоишта ташкил карданд. яке аз ширкатдорон ба радиозудӣ гуфт, талаби онҳо ин буд, ки намояндаи сафорат ба наздашон ояд ва ба суолҳояшон посух бидиҳад. ҳамин гуна дар Берлини Олмон 19 нафар тӯли 3 рӯз мешавад бо нишони нигаронӣ аз вазъ дар вилояти Бадахшон гирдиҳамоӣ доранд ва мегӯянд талабашонро ба намояндагии Тоҷикистон супориданд. дирӯз вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон бо нашри баёние гуфт, дар ҷараёни амалиёти ба қавли мақомот зидди террористӣ дар ноҳияи Рӯшон 114 нафарро дастгир карданд. вазорат як рӯз пеш шумораи боздоштшудаҳоро дар ин ноҳия беш аз 70 нафар гуфта буд. сокинони Бадахшон мегӯянд, амалиёт дар Рӯшон барои саркуби тазоҳуроти мардуми оддӣ буд, ки ба нишони эътироз аз амалкардҳои мақомот дар шаҳри Хорух шоҳроҳи Душанбе қолмаро бастанд. ин роҳ Тоҷикистонро ба Чин васл мекунад. кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндонёни сиёсии Тоҷикистон қароргоҳаш дар Варшава рӯзи 19 май бо пахши баёнияе боздошти рӯзноманигор ва ҳомии ҳуқуқи инсон Улфатхони Маҳмадшоеваро маҳкум кардааст. ин созмони мухолифини тоҷик дар Аврупо аз ҷомеаи шаҳрвандӣ ва созмонҳои дифоъ аз ҳуқуқи инсон хост хомӯш наистанд ва барои раҳоии Маҳмадшоева дар якҷоягӣ талош намоянд. номи Улфатхони Маҳмадшоева рӯзи 17 май дар изҳороти вазорати корҳои дохилӣ зикр шуд. ин ниҳод Маҳмадшоеваро дар қатори Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров ва Алим Шерзамонов, яке аз созмондиҳандагони эътирози 16 май дар Хоруғ номид. як манбаи огоҳ аз қазия ба радиозудӣ гуфт, алайҳи Улфатхони Маҳмадшоева бар асоси қисми 2 моддаи 307 кодекси ҷиноӣ парванда кушоданд. ин банди қонун даъват барои зӯран сарнагун кардани ҳокимиятро дар бар гирифта аз 8 то 15 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Сенат Маҷлиси болоии Конгресси Амрико $40 миллиард кӯмаки низомӣ ва иқтисодӣ ба Украинаро тасвиб кард. дар сурати имзои ин санад аз тарафи президенти Амрико Ҷо Байден миқдори ёриҳои амрикоӣ ба Украина аз замони оғози таҷовузи Русия ба $50 миллиард хоҳад расид. $24 миллиард ин кӯмакҳо ба хотири ирсоли силоҳ ба Украина ва ҷуброн намудани аслиҳаи Амрико аст, ки то кунун ба минтақа фиристода шудааст, харҷ мешавад. маблағи боқимонда барои таъмини кори ҳукумати зери назорати президенти Украина Володимир Зеленский, ёрӣ ба паноҳандагон, таҳқиқи ҷиноятҳои ҳарбии Русия дар Украина ва ҳамчунон барномаҳои таъмини ғизо ба кишварҳое, ки вобаста ба содироти гандум аз Украина буданд, масраф мешавад.
ضمن قطع صادرات گندم اوکراین به کشورهای عالم امکان دارد سببگار یک بحران غذایی در سراسر جهان شود. در این باره گزارش مفصل ما در کانال آزادی ویدیو یوتیوب گذاشته شده است، میتوانید تماشا کنید. در عین زمان در تاجیکستان نرخ ارد وارداتی و ارد داخلی باز بلند رفته است. به نوشته خبرگزاری اوستو یک خلطه ارد 50 کیلویی نوی یکم استیصال قزاقستان 20 سومانی گرانتر شد. اگر روز 14 می نرخ آن 380 سومانی بود، امروز به 400 سومانی برابر شده است. نرخ ارد استیصال وطنی از 375 تا 380 سومانی را تشکیل می‌دهد. قبلا دیگرگونی در قرب عصر و تغییر صادرات و واردات سبب بالاروی نرخ عنوان می‌شد، در حالی که مقامات تاجیک اصرار می‌ورزند حدود 90% طلبات داخلی تاجیکستان به ارد از حساب استیصال داخلی تامین کرده می‌شود. طبق حساب‌ها سال جاری تاجیکستان واردات ارد را 4.1% و گندم را 7.6% کم کرده است. بانک جهانی پیشبینی خود را راهی انتقال پول در کشورهای جهان از جمله آسیای مرکزی در سال 2022 را نشر کرد. بنا به این گزارش، فرستادن پول به کشورهای آسیای مرکزی از روسیه بنابر نزاع در اوکراین احتمالاً یک باره کاهش خواهد یافت. بانک جهانی تاکید میکند طبق دورنمای نزدیک مهلت انتظار میرود انتقال پول به منطقه 1.6% کم شود، ولی این حد نهایی نیست. میزان کمشوی انتقال پول از مقیاس جنگ و تحریم ها علیه پرداخت‌های صادراتی از روسیه وابسته می باشد. کاهش شدید فعالیت اقتصادی در روسیه، روند جریان مهاجران کاری و امکان انتقال مبلغ‌های آنها را به کشورهای خود ضعیف می‌کند. این در حالی است که به نوشته بانک جهانی سال گذشته واردات پول‌های انتقالی به کشورهای اروپا و آسیای مرکزی 7.8% افزایش یافته به حد تاریخی 74 میلیارد دلار رسید. سال گذشته مهاجران کاری تاجیک از روسیه 1 میلیارد و 741 میلیون دلار فرستاده بودند. در همین حال پیوندان مهاجران در تاجیکستان میگویند هنوز هم برای گرفتن پول انتقال یافته از روسیه از بانک و بانکمات‌های کشور مشکل دارند. بینندگان گرامی، حالا برای شما عاید قرب اسعار خارجی در تاجیکستان اطلاع می‌دهم. امروز 20 می قرب روبل روسی به تغییر باقی مانده است. بانک ملی 1000 روبل رو همانا با نرخ 166 سومانی عوض می‌کند. ارزش دلار باشد پایین رفته 1 دلار 12 سومانی و 45 درم را تشکیل می‌دهد. 1 یورو 13 سومانی و 13 درم قیمت دارد. دوستان مهربان، من نشر نوبتی سرخط رویدادها را در هفته جاری به پایان می‌برم. 3 ساعت بعد برنامه اخبار آزادی نشر می‌شود. من شما را در این برنامه همراه خواهم بود. تا دیدار نوبتی، خود را احتیاط کنید.